салому дуруди бепоён бар кулли шумоён дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон баҳри шумоён тарзи угл пир кардани вақте гили валикакӣ мезанем баъдан углош холӣ мемонад дӯстон, тарзи пир кардани угли деволо. Ва дӯстони азиз, шумо метавонед вақте ки гила заден холӣ монд, угло сафед монд, метавонед дар гила аз сари аппарат истифода кунед. Баъдан дар сари ролик товуш денан ҳам хел баракӣ гила дар девол биҷиқен, хела ҷоша маҳкам мекунад. Вақте ки маҳкам кард, баъдан метавонед дӯстони азиз як гӯшковак бигирен ё ки дар сари як чӯб лубои намуд пахтара тавотем. Баъдан метавонед углоро падо биям гилворӣ, гил агар ина гили садбаргӣ дамо точка точка мондем нақтача, гилтон дигар хел боша падо биямворӣ хат мекашид дӯстон ҳам углоро, шутоби инам хел пир шава ба ранги худаш. Я дӯстони азиз, углоро мо ҳам хеле задистем, шутоби пир шава ва холӣ намона, шоф намона. Ва бисёри бародарон менависонанд дар комментария ки ака гила мезани баъдан и углош ҳам хел сафед мемона ё ки бо ягон ҳилаи дигар дора пирш мекунем. Ва дӯстони азиз, бисёртарак мо гила мезанем, углоро пир нокарда навор мекунем ва баъдан дар ютуб мепартоемш. Баъдаи пешаи углоро пир кардан навор мекунем, каналда мепартоемш ютубда, баъдан углоро пир мекунем. Манам хел гила дар ранг тар мекунем ё ки сари аппаратда тов метем, углода меҷиқем ва баъдан угло пир мешавад, дигар шоф намемонад. Ва дӯстони азиз, бисёриҳо ҳам менависонданд ки ака вақте мо гил задем тамом кунем, углои девол қатъи таи девол холӣ мемонад, чӣ кор кунем? Амира баъзе ҷоҳода мегӯям мезанем, плинтусам мезанем, плинтус маҳкамаш намекунад, ё ки як хел хонадор мегӯяд плинтус намезанам ё ки шароити плинтусзанӣ надорам, ҳамин углои тарро пир ки мо намедонем дигар чӣ корш кунем. Як свет рангиш мезанем, ягон свет рангиш мезанем, падои плинтусворӣ, свети шоколадӣ ё ки ягон свети дигар бисёриҳо гуфтанд ранг мезанем. Ва дӯстони азиз, барои шумо мо ҳаминро гуфтанем ки чӣ хеле ки мо гила ҳӯй кунем дар углои девол задем, шумо метавонед анам хел дӯстон гила ҳӯй кунед дар сари насадка ҳамун аппарат тов тен насадкаи ҳӯйкардагитона ва баъдан даст қатъи анам хел так таки девола метавонед гил бизанед. Падо би худашворӣ таи баргда гил мемонед, таи гилда барг мемонед, ҳамин регировка мекунед, меред дӯстон. одамое ки гил мезананд чун медонанд, бисёриҳо медонанд ки ҳам хел кардан дар кор ва бисёри одамо нав саркардагианд, намедонанд ки чӣ хел ҳамин углои девола пир кунем ё ки таи девола чӣ хел пир кунем. Ва дӯстони азиз, ина як совети бародарона барои шумо дӯстон, метавонед ҳам хел шумоам таги девола ҳам хел ҷое ки айвалик мемонад, тоғри намегирам, қитичаи айвалик мемонад, ҳанам хел пир кунед ва баъдан метавонед бо углои девола ранги ҳам гуфтагӣ маворӣ ина навор кардагим, метавонед ҳам хел углошам пир кунед, дигар шофи холӣ намемонад, сафедам угл намесавад. ва дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем, чунки дастгирии шумо пешравии моҳ ва кадомед ягон намуди дигар угла пир мекунед, агар ки ягон секрети дигар дошта бошед, метавонед дар комментария бинависонед, мо ҳам ёд бигирем ва мо ба фаҳмидагии худмон ҳамин хел пир мекунем углоро. мо чанд намуд фикр кардем, чанд хулоса гуфти гапҳо биромем қайд чанд бародаро ягон варианти созтар ва беҳтарша наёфтем ва барои шумо ин ҳамин вариантро пешкаш мегардонам дӯстон, чунки ман ҳамин хел шахсан худам углоро ҳамин хел пир мекунам ва тагои девола ҳамин хел гил мезанам, мақсад тавои ҷои валик мондагиҳоро пир мекунам. ва дӯстони азиз, панотон ба худо ва худованд нигаҳбонтон бошад то видеои ояндаро дӯстон, ва дастгириро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии моҳ. ва ҳам лайк комментария ёдтон набаронед дӯстон.